дар доираи бозиҳои даври дуюми ҷоми миллатҳои араб 2023 оид ба футзал, тими миллии футзали Тоҷикистон ғайриинтизор ба таври ҳангомавӣ аз якачини футзали Арабистони Саудӣ шикаст хӯрд. дар рақобати мазкур футболбозони араб ба ҳар тариқе хостанд ба дарвозаи мунтахаби Тоҷикистон гол заданд. онҳо аз дақиқаи 15 то охири қисми аввал ба дарвозаи Фирӯз Бозмамадов 4 гол заданд. аз оғози қисми дуюм сармураббии мунтахаби Тоҷикистон Пайрав Воҳидов барои тағйир додани натиҷа ба ҷои дарвозабон бозингари панҷумро ба майдон баровард, аммо ин вазъиятро якбора бадтар кард, зеро дар қисми дуюм арабҳо боз 4 голи дигар заданд ва бо ҳисоби калони 8-0 пирӯзӣ ба даст оварданд. ба футзалбозони тоҷик муяссар нашуд ҳатто голи шармшиканро вориди дарвозаи рақиб намоянд. бо ҳамин тартиб якачини футзали Тоҷикистон ба шикасти дуюми худ дар ҷоми миллатҳои араб 2023 мувоҷеҳ гардид. дар бозии охири марҳилаи гурӯҳӣ дар гурӯҳи А миллипӯшони тоҷик бо дастаи Алҷазоир дидор мекунанд. лозим ба ёдоварист ки иштирок дар ҷоми миллатҳои араб барои мунтахаби футзали Тоҷикистон як қисми омодагӣ ба марҳилаи интихобии чемпионати Осиё 2024 ба ҳисоб меравад.